ассалому алайкум. манзури шумост барномаи хабар барои ту. маркази миллии тестӣ дар бораи баргузории марҳалаи иловагӣ ба қайдгирии довталабон ва ҳамчунин муайян шудани ҷадвали имтиҳонҳо ба макотиби олӣ ва муассисаҳои таълимӣ хабар дод. Ба қайдгирии иловагӣ кай баргузор мешавад? тавре ки дар сомонаи расмии марказ хабар дода мешавад, хоҳишмандони иштирок дар имтиҳонҳои марказонидаи дохилшавӣ ба муассисаҳои таълимии таҳсилоти миёна ва олии касбии ҷумҳурии Тоҷикистон дар соли 2022 ки худро дар марҳалаи асосӣ ба қайдгирӣ аз 1 март то 30 апрел номнавис карда натавонистанд, метавонанд худро ба марҳалаи иловагӣ ба қайдгирии довталабон барои иштирок дар имтиҳонҳои мазкур аз 10 то 30 июн номнавис кунад. шахсони хоҳишманди иштирок дар имтиҳоноти марказонидаи дохилшавии 2022 метавонанд барои номнависӣ ба яке аз нуқтаҳои ба қайдгирӣ дар шаҳрҳои Душанбе, Хуҷанд, Панҷакен, Хорух, Бохтар, Кӯлоб ва ноҳияҳои Данғара ва Рашт бо пешниҳоди ҳуҷҷатҳои зарурӣ муроҷиат кунанд. Довталабоне ки дар марҳалаи иловагӣ ба қайдгирӣ аз 1 то 30 июн худро номнавис мекарданду боз интихобҳои аввалии худро иваз кардан мехоҳанд, имкон доранд ки барои ин кор аз нав сабти ном кунанд. аз нав ба қайдгирии чунин довталабон ҳамзамон бо марҳалаи иловагӣ ба қайдгирӣ ба роҳ монда мешавад ва чунин довталабон ба нуқтаҳои ба қайдгирӣ бояд муроҷиат кунанд ки худро қаблан дар он номнавис карданд. хоб, ин буд барномаи хабар барои ту ва дар охир мехоҳем аз шумо пурсем ки шумо аз сифат ва шаффофияти маркази миллии тестӣ розӣ ва қаноатманд ҳастед ё на? То ин дам бо шумо будам ман Солеҳ Нуралиев. То хабарҳои оянда, хайр.